мехоҳам инҷо нуқтаи муҳимеро аз паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурияи тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки рӯзи 21 декабри соли 2021 ба мардуми шарқи тоҷикистон ироа гардида буд, ёдовар шавам. пешвои миллат гуфтаанд, бунёди миллат аз маврид сарчашма мегирад. дар ҳақиқатан ҳам хушбахтона имрӯзҳо ҳукумати ҷумҳурияи тоҷикистон баҳри баланд бардоштани сатҳу сифати дониши хонандагон кӯшишҳои зиёде ба харҷ дода истодааст. хонандагони мо имрӯз дарк карданд, дар ҳақиқатан ҳам дарк карданд, ки бе донистани забони хориҷӣ ва омӯхтани касбу кори гуногун зиндагӣ кардан мушкил аст. ҳукумати ҷумҳурияи тоҷикистон тамоми шароитҳоро барои хонандагон, барои шаҳрвандон, аз ҷумла барои хонандагони муассисаҳо муҳайё гардонда истодааст. ва хушбахтона имрӯз дар муассисаи мо бинои иловагӣ ба истифода дода шуд, ки дорои тамоми шароитҳои муосир ҳастанд ва хонандагони мо метавонанд дар ин ҷо илму дониш омӯзанд. фикр мекунам хонандагони мо, ки ниҳоли меваҳои бенуқсони боғи истиқлолияти ҷумҳурияи тоҷикистон ҳастанд, дар ҳақиқатан ҳам онҳо дар муассисаи мазкур хонда дониши худро мустаҳкам менамоянд. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурияи тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам.